ва баъдан ба нафақа мебироен, дар ан ҳамон вақт ба шумо нафақапулӣ дода мешавад, то ки нафарҳое ки дар канали мо обуна шидагиянд тамошо кунанд. Бисёри нафараш муҳоҷир мебошанд. Як бор загранпаспортҳои худтона ва патентотона проверка кунед ва ҳамун повисткара ягон кас имзо бимона, баъдан уҳдадоре ки ба Тоҷикистон биед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монед ва то охирша тамошо кунед. Оиди як қонуни нав дар Федератсияи Русия ки ба тоҷико тааллуқ дорад гап мезанем. Тамошобинони азизу гироми қадр, як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки мо финали конкурса аниқ кардагем. Рӯзи 23 август ба вақти соати Тоҷикистон соати 21:00 дар ҳамин канал эфир мешавад ва мо финала мегзаронем. Айни ҳол 400 ё 500 донаи дигар билет мондагия. Касое ки мехоҳед билет харидорӣ кунед, билет ҳастай. Нархи як дона билет 99 рублай. Ба 99 рубл метавонӣ соҳиби пул ё соҳиби мошин ё соҳиби телефон бошай. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис мебирояд. Сумта парто ва чек тароӣ ки тамом. ҳаракат ки охири билетҳо омадагия. Билет бихар ки тамом мешавад. Оиди ба имзо расидани як созишнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия гап мезанем. Чӣ хеле ки медонен, аз соли 2021 як пешниҳод шида буд барои шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия. Ҳар як шаҳрванди тоҷике ки дар Русия кору фаъолият мекард, пешниҳод шид ки нафақапулӣ гирифта шавад ва имрӯз ҳамин қонун тасдиқ шид аллакай. Аз ин ҷаҳ ҳар як нафаре ки дар дохили Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад, бо тариқи ҳуҷҷатҳои туғрӣ, яъне ки патенту регистратсияву трудовой договораш боша 100% қонунӣ, ана ҳамин нафарҳо метавонанд ки баъдан дар оянда нафақа бигиранд. Дар инҷа як савол ба миён меояд ҳозир ки Федератсияи Русия нафақа наметиҳад ва ин барои чие? Бародарони азизу гироми қадр, айни ҳол мо дар бораи чизе гап задаистем ки шумо мумкин баъди 5 сол ё ки баъди 10 сол ин нафақапулиро дастрас мекунед, яъне синни солтон ба ҷое мераса ва баъдан ба нафақа мебироен, дар ана ҳамун вақт ба шумо нафақапулӣ дода мешавад. Ин қонун аллакай тасдиқ шидагиай ва мо хостем ки дар ҳамин бора ба шумо видео карда бифаҳмонем. Ирам як хушхабарай. Чӣ хеле ки худтон медонед, ҳар мавзӯе ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад, канали мо худо хоҳад якмин шида ҳама вақт ба шумо пешниҳод мекунад, то ки нафарҳое ки дар канали мо обуна шидагиянд тамошо кунанд. Бисёри нафараш муҳоҷир мебошанд. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. Дар ҳаминҷо як чизи дигарро тавсиятон метиҳам. Худтон медонед ки дар Россия бисёри нафарҳоро бе ягон причина запрет кардестиянд, бе ягон причина штрафшон кардестиянд. Ман ба шумо мегӯм ки як бор загранпаспортҳои худтона ва патентотона проверка кунед ки депортон накарда бошанд ё патентотона аннулировать накарда бошанд. Ин ҳамин WhatsApp да бинависонед, ба дили пир гуфта метавонем ки ҷавоби аниқи дуруста баҳри шумо пешниҳод мекунам. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ака илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб диҳед. Ман чанд бор навистам шумо да ака ҳамин документҳом қоидавиай, фақат мигратсионкам фалшивӣ. Хона бояд равум акаҷон, возвращение на родину гирам, равум чӣ маслиҳат медоден? Илтимос акаҷон ҷавоб нависен. Бародари азиз, як гапе ки агар мигратсиони картаи фалшивӣ боша, тра дар ҳақиқат метавонад запрет навез кунанд. Чунки баъзе ҳолатҳои ҳастае ки дар таможни гузашта дар аэропорт аз ана ҳамин шаҳрвандони хориҷӣ патент, регистратсия ва мигратсиони карта мепирсанд, мегиранд ва дар ҳолате ки тафтиш мекунанд ва фалшивӣ боша, запрет мекунанд. Ва аз ҳама роҳи хубтараш ҳамияе ки метавонӣ ҳуҷҷати возвращения на родину бигирӣ. Аке нависонда: ассалому алайкум ака, ман 27 сола шидам, мара дар хизмат мегиранд, илтимос ҷавоб диҳед. Нафарҳое ки 27 сола шиден, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. Як каси дигар нависонда ки ака ман билет гирифтам 15 та. Нафарҳое ки билет хариден, моро дастгирӣ карден дар конкурс, аз замин то осмон ман аз шумо миннатдорам ва манам кӯшиш мекунам ки ҳеҷ вақт шуморо падвадид накунам. Бисёри нафарҳо оиди мошинои ҳамин конкурс нависонданд ки мошинои слишком простой мондагӣ. Ман ба шумо як чӣ мегӯм ки конкурси навбатиро ждат кунед, як мошиное мемонам ки ҳаматона қаноатманд мекунад, ана ҳамун мошинои конкурси нав. Як кас нависондае ки ти як афсона мегӯй, баъд дар комментария мегзарӣ. Дар аввал мо афсона намегем, дар аввал мо чизи муҳима гап мезанем ки бисёртар зарурай. новостиҳое ки заруртаранд мо дар аввали видео мегӯем. Як каси дигар нависондае: бовар кунед ҳамин патент дар ҷорум зад. Патент қимат нашуда блогерҳо барои лайк, подписатсия ҳарчӣ меган.
на лайк дар кора, на подписаться дар кора. Бе ҳамирам ҳастан одамое ки ҳамин видеоҳои ма дар коршон боша, агар хичон лайк мемонанд ва хичон подписаться мекунанд. Як каси дигар нависонда салом бародар, патенти баробар қимат мешава меган. Ин ростай. Ба як гуфтае ки 4 баробар бояд қимат шава, ба як гуфтае ки 2 баробар қимат шава. Ин чиз аниқ нест, танҳо як пешниҳодае, тамом. Ҳозирашда ягон гап нест. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, акама як писарам дар аэропорт аблава меқапа. Нафарое ки яка писар мебошен аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен. СС нависонда ассалому алайкум, акаҷон ма дар Россияем, дар Тоҷикистон ба мара повиска омадай. Падарам имзо накарда, мара ғам дода метавонанд ё ягон ҷо кор карда. бародарои азиз, ба ҳаматон як чиза хотиррасон мекунам ки дар ҳолате ки шумо берун аз Тоҷикистон қарор дорем ва ҳамун повискара ягон кас имзо бимона, баъдан уҳда дорем ки ба Тоҷикистон биед. Муҳаммад Расул нависонда ассалому алайкум Сорбон брат, Аллоҳ забонта гӯётар гардона. Ма донишгоҳ дохил шидам дар РФ. Чӣ ҳуҷҷат роӣ кунам Тоҷикистон барои военкомат? Аз ҳамун донишгоҳе ки ту айни ҳол ҳуҷҷат супориди ва дохил шидӣ, маълумотнома мегирӣ роӣ мекунӣ, тамом бародар. Як каси дигар нависонда тасдиқ шидай брат уже. Я акаи ма 51,000 супорид, гарантияш қатӣ уже 51,000 шидай. Хай тасдиқ шида боша, агар ҳамун нусха ки ба дасти мо расид, баъдан видео мекунем, мегем ки тасдиқ шида. Чизеро ки ма худам надидам, информатсияро ки нахондам, дар бораш гап задан наметавонам. ҳоҷӣ нависонда ассалому алайкум бародар, як савол доштам. Додари ма 1996 23 август ден ражденишай. Моҳи октябр ба хизмати ҳарбӣ мепирсанд ё не? Пешакӣ раҳмат. 23 август 27 сола мешава ва дар призиви тирамоҳӣ аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастай. Як каси дигар нависонда акамо 2 писарем. Додарам 7 сола аст, ма худам 21 сола. Ма худма сардори оила гузаронам, мара мебаранд хизмат. Пешакӣ раҳмат ба пеш. Дар ҳолате сардори оила гузаронда метавонӣ ки агар падаре дар қайди ҳаёт набошад ва модаре дар ягон ҷо кор накунад, дар ин ҳолат метавонӣ сардори оила кунӣ. Дар ҳолате ки падар боша ва модарам дар ягон ҷо кор кунад ва зинда бошанд ҳардаш, дар ин ҳолат наметавонӣ сардори оила шавӣ. Як каси дигар нависондаи акамара 1 сола ведварени кардам. Метавонам Тоҷикистон биём 3 моҳ, без метавонам обратно боз Россия барам, документ кунам. Не бародар. Ведварения кардан ин маънои ура надорад ки ту кай бихоҳӣ мерай. Ведварения яъне запрет на выезд шидаги. Ту ҳаққу ҳуқуқ надорӣ ки вориди Россия бошай. То ҳамун вақтере ки муҳлати муқаррар карда ба охир нарасад, ту наметавонӣ рафта. Як каси дигар нависондаи ака амнистия кай мешава барои турмаҳо. Амнистия аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ мешавад. Ин чизда ҳозирашда ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Санҷар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, ман депор дорам, ба куҷо муроҷиат кунам? Фаҳмидан натонистаистам. Нафарҳое ки депортатсия дорен ва мехоҳем бифаҳмем ки аниқа ё ки не, шумо дар ҳамун номерое ки ман тавсия додагим бинависен дар WhatsApp, проверка мекунад, ҷавоб мегардонад. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.